حالی پشیمان میشی میگرد میبینه که مطرح نمیبخشم ایره فراموش نکن خواستگار میفرستم باید توی کردن در کار توقت کن همون توی میشود از سرود مونه اما توی ما خودم میکنم من از مهنت خودم ماشین خریدم خانه گرفتم و مهنت خودم گرفتم چی مارکه ماشینتون؟ اون جوان کیست که هر شب از تلفن شخصی شما در اومده دوستان نزدیکتان رو بلاک میکنه سمیرا راست است که شما رو یک گروه جوانان در دیسکو کلوب لطو کوب کرده باشد سوال دیگر چرا شبها با دیسکوتека میروید тамошобинони азиз як дақиқа пурқиматона мегирам чихеле ки дар чанд видеои мо медидем фақат барои граница акай ба харамӯш мода пешкаш мекардем бародаро фурсат фаро расид ки ҳар рӯз сафар дора граница мегзара кадоме ки документош тамом шидагиай метавона ки ба рақамош муроҷиат кунад бародари ба боварияй ростӣ фақат ҳамин як акарама ки медонам мешносам даверият кардагиам фақат ҳамин акара реклама мекунам дидагием ки кадом вақте ки реклама мекунам бародаро меравам бо отчёт месупорам сиёмка мекунанд ки ина мо соҳ саломат рафтем омадем ягон камбудӣ нашид имрӯз скидка рафтеса бародар ҳозир бидро бинавис кадоме ки документош тамом шидагиай ба нархи арзон метавонӣ граница бигзарӣ худованд нигоҳбонту боша салому дуруди бепоён ба ҳама нафароне ки айни ҳол моро тариқи шабакаи иҷтимоии интернет моро тамошо мекунанд пеш аз ҳама аз номи худ аз номи канали меҳробро бори дигар якояки шуморо бо ин шоми зебо хайрамақдам мегӯем ва беҳтарин барномаҳои ҷолибро аз канали меҳробро шумо метавонед ҳар шом ҳар ҳафта тамошо кунед бо шумо ҳастам дар барнома ман рустам азимӣ барномаи мо сирҳои фош унвон дорад ва меҳмони барномаи мо самира собирӣ яктан овозхони ҷавон оне ки бо суруду бо рақсҳои ҷолибаш тавонист дар дилу дидаи ҷавонон роҳ ёбад меҳмони барномаи сирҳои фош гардиданд хуш омадед самираи азиз чӣ ҳол доред нағзат хубе ва фикрам мисли арӯсакон омадед ман боду шавҳар накарда бошед не ҳоло барвақт ташаккури зиёд самира саволи нахустини мо дар барнома чунин аст мегуфтед ки чаро дидаву дониста сарванда шудед магар дигар касб набуд ассалому алайкум ки ба ҳаматон маро ба ин барнома даъват кардед ташаккури зиёд зинда бошед ва сабаби сарванда шудантонро қисса мекардед ман аз хурдӣ касбро дӯст медоштам бештар суруду таронаҳои киро гӯш мекардед ки аз замони хурдӣ анои меҳри сана дар дилатон бедор шуд шабнам шабнами сурайё шумо мешунидед гӯш мекардед ва мехостед мисли ӯ звезда ва қавле шавед ҳамин меҳр шуморо ба ҷодои сана дувад боз чӣ ёфтед ман ин сарояндагиро аз кӯдаким дӯст медоштам мехостам ки сарояндаи саҳна шавам ҳамин меҳр дар дили ман ҷошид чанд сола будед ки рӯи саҳна омадед 19 сола вақти замоне ки шавҳар доштед ё ин ки ҷудо шуда будед не ҷудо шуда будам чӣ сабаб шуд ки аз зиндагӣ мақсад ки бахт надидед хай тақдир насиб ман бо ту хиёнат накарда бошед не аниқ муайян кунед беҳтарин самирабоно мегуфтед ки овозхонӣ худаш чӣ гуна касбе аст ки шуморо дӯст доштед чизашро дӯст доштед ман овозхониро дӯст медорам пулаш нағзмӣ хай ҳама тарафа нағз ай тӯй ай маърака аз тарабхонаҳо аз банкет мегуфтед ки шумо дар як шаб чанд сум меёбед тахминан махфӣ чаро махфӣ одам бояд даромадашро гап занад пинҳон накунад ё ки метарсед ки дӯстҳо ба хонаатон меоянд хай ҳолате мешавад ки меёбед ҳолате мешавад ки намеёбед ҳамин хел аст яъне шумо агар 3 соат ҳам дар тарабхона хонед ягон кас ба шумо пул намечаспанд ҳамин хел ё ин ки мечаспонанд саволи дигар чунин аст самира дар як ҷо бо овози баланд гуфта будед ки ёдам ҳаст ки то ҳол бачаи чени дили ман наёфтам ва яъне ки ошиқӣ накардаам рост аст ман ошиқӣ кардам ёким хиёнат дидам аз ки аз ошиқи хиёнат дӯст медоштед дар ҳақиқат чанд рӯз гирья кардед вақти хиёнаташро дидед чанд рӯз не моҳ гирья кардам баъдан чӣ хел худатонро ба даст гирифтед чӣ хел фаромӯш кардед фаромӯш кардам ҷояшро дигар кас гирифт дигар нахостам ман аммо одама бахшида натонистам
агар ҳам одам ман бошам рӯи маро нигоҳ мекунед не бо дилёбӣ кунаму шайтонӣ кунам чи не аниқ ами чанд бор ма ура бахшидам некем ӯ нафаҳмид мара ай карад ма ура набахшидам нахостам ура бахшим яъне ӯ пушаймон шуда дубора ба назратон баргашт баргашт не қабул намекунам саволи дигар чунин аст тамошобинони азиз лекин мо мехоҳем ҷавоби конкретне аз Самира шунавем он ҷавон кист ки ҳар шаб аз телефони шахсии шумо даромада дӯстони наздикатонро блок мекунад ошкор гап занед аз мефурӯшимш кист намедонам кист чӣ хел дӯстони шумо гила карданд ки Самира моро блок кард ма рости ман надидам мара гуфтанд ки шумо блок кардед лекин ман надидам ин чиза ман надидам лекин ба ман дидам ки ҳақиқатан ӯ чиз блок кард намедонам лекин ки када телефони ма блок шояд дар ҳолати ишқу муҳаббат шумо хобатон бурда бошаду он ҷавон гирифтаводарид карда бошад не ма қатъи ягон ҷавон нестам аниқ ма қатъи ягон ҷавон нестам аз дӯстони Самира хоҳиш мекунем ки беҳуда наранҷанд хафа нашаванд ва Самира то ҳол ёд надоранд ки телефони он касро кофта бошаду онҳоро ба рӯи хати сиёҳ партофта бошад намеранҷанд албатта аз шумо саволи дигар чунин аст шарт дар се жанр суруд хонед интихоби жанрҳо аз ҷониби шумо фалак аст чашмақом аст опера аст ё эстрада аст худатон интихоб кунеду яке аз онҳоро сароед Samira guli farxoray dil dar g'amaki yoray yoray sari xosaray tu dilay manakan yori nodon ba peshat omadam ruta nagardon аҳсан ташаккур мегӯем садояш булбул барин Самира рост аст ки шуморо як гурӯҳ ҷавонон дар диско клуб латукуб карда бошад не дурӯғ аст дурӯғ аст саволи дигар чаро шабҳо ба дискотека меравед ман дар маркази дилхушӣ кор мекунам ҳар шаб чӣ қадар даромад дорад даромадш хаяка махфӣ гуфта будед ки гоҳ ҳаст гоҳ нест яъне дар диско клуб кор мекунед ва он ҷо мухлисону ҳаводорони шумо тамошо мераванд шояд аз интихоби бахти худ норӯзӣ ҳастед норӯзӣ вақте дӯст доштам хато кардам охе баъдан дилатон шикаст ами одами хиёнаткора одами бабника ки дӯст дорӣ хато мекунӣ алфонсро чӣ алфонсро вообще ҳастанд бачаҳое ки масалан мехоҳанд ки аз Самира пул талаб кунанд бисёр чӣ ҷавоб мегӯед саволи амода ман чӣ ҷавоб мегӯм як ҷавобе мегӯм ки ҳамун гапо шарм дорад яъне ки шумо алфонсонро намеписандед не аз шумо мегуфтед ки аз пули бачаҳо яъне ки ҷавонҳо шумо боро истифода бурдаед ё ки фақат пулҳои шуморо истифода мебаранд не ман истифода набурдам ман ҳамун тарабхонада мехонам вақте ки ӯ бача мақсад дилаш бикаша мара сум мечаспон мақсад метия ихтиёр дар ӯ бача дорад бале ва шумо расход кардаед расходро дӯст медоред ба бача албатта ман як бачара расход кардам ман ростша мегӯм ман як бачара расход кардам лекин ман ам бача хиёнат дидам барои ҳамқа ман توبه کردیم. بهتره. از کسی پرسیدم گفتن که سمیرا یکرو خودخواه و قصدگیر است. نخود تو همین درجه انسانی بد باشه. نه قصدگیر نیستم. کدوم خصلتتون خوب است کدومش بد؟ امی یک خصلتم خوبه که تز نمیبخشم آدم. کدومش؟ خیلی بدیل نمیگیرم ده. کدومش بد؟ کدومش بد؟ قصد میگیرید. وقتی که امی خیانت میکنه اما آدم قصد میگیرم. یعنی ضرر میرسونه. خواه او دوست داشتم باشه خواه دوستم باشه فرق نداره که اما آدم قصد میگیرم. نیست آدمی که تو حال عاشق نشده باشد. اگر مبادا عشق اولینتون رو دوچار شوید در راه رو بر رو آید سلام میکنید یا اینکه رویتون رو گرونده میگریزید؟ نه سلام میکنم. سابق شوهرم خاطر گپ میزنیم روی خاطر منصد فرزندم. همچون دوستانه؟ همچون دوست. چرا دوباره شوهر نکردید؟ نمیخوام. یک دختری بزبالا رو خواستگارانش فکر میکنم کم نیستن. چرا شما انتخاب دیگر بخت رو نکردید؟ آخه آزی دایی
дунё фақат бачаҳо пайдо шудаги ҳамаш алифонсан. аз ҳамин хотир метарсед? намехоҳам. бед як саҳна мебозем дар нақши духтаре ки бачаро ҳар нафас маҷбур мекунад ки хостгор фирист, тезтар туй кун. ҳамин нақшро шумо ба тамошобини мо нишон медиҳед. фикр кунед ки ҳамон ҷавоне ки бояд ба хонаи шумо хостгор фиристад ман, вале то ба ҳол забони ман намепечад ки ман ба хонаи шумо хостгор фиристам ё ки шуморо розӣ кунам. шумо нақши духтаре ки бачаро безобита мекунад, безор мекунад ки тезтар хостгор фиристро бузед. ту кай хостгор мефиристӣ дар хонаи мо? ирӯз пага, ирӯз модар меояд, пага хола меояд, пага дига падар меояд. ман бишинем ждат када бас будагис манам шавҳар кадам мехоҳам. рустам гап зад, барои чӣ хаб кадӣ? шароит надорӣ? барои чӣ шароит надорӣ? барои хостгор фиристонданам шароит надорӣ? хостгор мефиристам, бояд туй кардан дар кор. тоқат кун, ҳамун туй мешавад аз саруд мона. аммо туя ман худам мекунам. занаҷон пагоҳ кун, пагоҳ хостгоро меояд. агар наомадан қасам. ман шуморо интизорам. гап нест ҷон. ана қасам хӯрд. беҳтарин инро бинед ки самира ҳатто розӣ аст ки барои домод тангаву тиллоро пешниҳод кунад, қалинро пешниҳод кунад ва ӯро ба зани гирад. агар ҳамин хел ҷавонмардо бошанд, марҳамат, самираро пайдо кунед, шуморо хушбахт мекунад. ҳамин хел. саволи дигар чунин аст. ба самира ки мошин тӯҳфа кард? бар ивази чӣ мошинро ба даст овардед? ба ман барои ман ягон кас мошин тӯҳфа накардааст. ман аз меҳнати худам мошин харидам, хона гирифтам, ба меҳнати худам гирифтам. чӣ маркаи мошинатон? Toyota Camry. дар ҳақиқат бо меҳнати ҳалоли худ? ба меҳнати худам гирифтам. боз ба гӯша мо расид ки гӯё ким кадом як марди афғон, ким кадом як марди эронӣ гӯё ба ивази чизе ба шумо хона ва мошин дод. ин дурӯғ. шумо кавалер доред? ман кавалер надорам. чаро? ман бас кардагим. ман ҳамин аз мин бисёр хиёнат дагим бас кардагим. ман гуфтам ку духтари ҷавон алака дилсар кампир шавед чӣ? кампиршам хай меёвам. рафтем. саволи дигар чунин аст. дар нақш аз марде гила кунед ки дар ҳақиқат хиёнат карда бошад. пирхар, ту барои чӣ мара хиёнат кардӣ? ман чӣ кам будам? изо накашидӣ бимбир ба урӯзат. дидау дониста ба як дугонаи ман ишқварзӣ кардӣ, изо накашидӣ? ман чӣ кам будам? ҳоли пушаймон мешӣ, мегард мебинӣ ки ман тура намебахшам. ира фуромӯш накун. ҳақиқат ман ба фикр фурӯ рафтам ки ҳар кӣ бошад ки дар ҳаёти ин кас мақсад ки хиёнат кардааст ва чунон ин кас ба як завқу ба як чӣ мегӯянд нафрат гуфтед ки ҳамкафи магарам дигар хиёнат накунам ба касе. не ту қасам хӯрдӣ ки ман падар модар маро равон мекунам. ман шуморо интизорам. серьёзно? любиш меня? да, я тоже тебя люблю. тамошобинони азиз, ин буд барномаи сирҳои фош ва агарчанде тавонистем сирҳои дили самираи собириро канда аз забонаш пешниҳоди шумо намудем. агар барномаи мо ба шумо писанд омад ва шумо мухлису ҳаводори таронаҳои кадом сароянда ки бошед, дар зери комментария нависед. мо ҳатман дар барнома меҳмон хоҳем кард. суҳбати гарму самимии мо бо самираи собирӣ дар кошонаи ҳусни шаҳрзода баргузор гардид. агар барои зебо намудани ҳусни рӯи худ ба шумо кошонаи ҳусн лозим аст, пас метавонед ба кошонаи ҳусни шаҳрзода муроҷиат кунед. аз номи канали мо ҳатман тахфифи иловагӣ ва тӯҳфаву падаркои зиёд ба шумо ҳадия месозам. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.